салом. шарҳи охирин таҳаввулоти тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри навбатии барномаи иттилоотии хабар мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 25 марти 2020 сол аст. шаҳрвандони хориҷӣ ки дар русия зиндагӣ мекунанд метавонанд шиносномаи федератсияи русияро бидуни аз шаҳрвандии давлати дигар даст кашидан ва дар баъзе ҳолатҳо бидуни тасдиқи манбаи қонунии даромад ба даст оранд. 23 март комиссияи ҳукуматӣ лоиҳаи чунин як қонунро дар самти сода кардани тартиби гирифтани шаҳрвандии федератсияи русия тасдиқ кардааст. гурӯҳи кории махсус ки бо дастури Владимир Путин президенти русия таъсис дода шуда буд аз намояндагони вазорати корҳои дохилӣ, хадамоти федералии амният, дастгоҳи иҷроияи президент, вазорати корҳои хориҷӣ, вакилони думаи давлатӣ ва сенаторон таъсис дода шудааст ки тақрибан як сол лоиҳаи қонунро таҳия карданд ва дар оянда шумораи шаҳрвандони русия ба ин васила метавонад ба таври назаррас афзоиш ёбад. санад ниҳоят омода шудааст ва пас аз тасдиқи ҳукумат он ба думаи давлатии русия пешниҳод карда мешавад. бонки ҷаҳонӣ ба тоҷикистон барои амалисозии чораҳо ҷиҳати пешгирии хатарҳои эҳтимолӣ ба иқтисодиёти кишвар $11.3 миллион медиҳад. дар ин бора намояндаи доимии бонки ҷаҳонӣ дар тоҷикистон Ян Питер Олтерс дар мулоқот бо вазири рушди иқтисод ва савдо изҳорот додааст. намояндагони барномаи рушди созмони милали муттаҳид, бонки осиёии рушд, созмони амният ва ҳамкории аврупо ва агентии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ низ дар ин мулоқот оиди иҷрои нақшаи амал ҷиҳати пешгирӣ ва кам кардани таъсири хатарҳои эҳтимолӣ беруна ба иқтисодиёти миллӣ иштирок карданд. қайд карда шудааст ки пастшавии нархи ҷаҳонии нафт, заиф гардидани қурби рубли русия ва паҳншавии пандемия аз коронавирус ба иқтисодиёти аксари кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла шарикони тиҷоратии тоҷикистон бетаъсир намондааст. вобаста ба ин нақшаи чорабиниҳо оид ба пешгирӣ ва кам кардани таъсири хатарҳои эҳтимолӣ беруна ба иқтисодиёти миллӣ ва як қатор чораҳои таъхирнопазирро дар бар мегирад ки ин айни замон амалӣ шуда истодаанд, омадааст дар изҳороти вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии тоҷикистон. дар нақша як қатор чораҳои таъхирнопазир аз ҷумла тадбирҳо оид ба зиёд кардани истеҳсоли намудҳои асосии маҳсулоти маводи ниёзи аввалия ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маводи озиқаворӣ пешбинӣ шудаанд. ғайр аз он чораҳои рӯйдаст гирифта шудааст ки таъмини суботи макроиқтисодӣ, иҷрои босифати буҷети давлатӣ ва истифодаи самарабахши онро дар бар мегирад. ҳамин тариқ сохта ва ба кор даровардани сехҳои нави саноатӣ ва корхонаҳо бо ҷалби сармояи давлатӣ ва мустақим ва чораҳои истифодаи самараноки замин низ аз тадбирҳои саривақтие мебошад ки бояд амалӣ гарданд. вазорати рушди иқтисод ва савдо изҳорот медорад ки намояндагони ташкилотҳои байналмилалии ёрирасон омодагии худро ҷиҳати дастгирии тадбирҳои пешбинишуда иброз доштаанд. қаблан бонки осиёии рушд эълон дошт ки барои дастгирии талошҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба пешгирӣ ва мубориза бо коронавирус $100,000 грант ҷудо мекунад. вориси мустақими тахти шоҳӣ дар бритониёи кабир шоҳзода Чарлз ба коронавирус мубтало гаштааст ва ҳоло ҳамроҳи ҳамсараш дар алоҳидагӣ нигоҳдорӣ мешаванд. хабар медиҳад бахши русии хабаргузории BBC. табибон ва сироятшиносон озмоиши тести гирифтории шоҳзода Чарлз Филипп Артур Ҷорҷро ба коронавирус дар озмоишгоҳи бемористони машҳури Абердиншир гузаронидаанд. гуфта мешавад ки шоҳзодаи бритониёи кабир ҳафтаи гузашта дар як чорабинии оммавӣ ширкат кардааст ки эҳтимоли аз он ҷойҳо мубтало шудани ӯро ба коронавирус ба вуҷуд овардааст. طبق اطلاع رسانه‌ها باری آخر شاهزاده در یک چهاربینی عمومی روز 12 مارس شرکت کرده بود که آن یک شام خیریه در لندن بود. روزنامه زدیلی میل می‌نویسد که شاهزاده چارلز کرونا را از شاهزاده موناکو آلبرت دو گرفته است که حالا شاهزاده موناکو نیز با کرونا گرفتار بوده تحت مراقبه طبیبان قرار دارد.
масъулони қасри букингем дар навбати худ хабар доданд ки маликаи бритониёи кабир елизавета ду пурра солим буда тамоми тавсияҳои бехатариро риоя мекунад. шоҳзода чарлзи 71 сола писари маликаи бритониёи кабир елизавета ду буда дар сафи аввалин тахтнишинони курсии шоҳӣ қарор дорад. сохтмони як беморхонаи замонавӣ барои касалиҳои сирояткунанда дар деҳаи вороновский дар канори Москав ҳафтаҳои оянда ба итмом мерасад. дар ин бора шаҳрдории Москав Сергей Собянин хабар додааст. дар сохтмони беморхона 32,000 нафар аз ҷумла беш аз 500 муҳоҷири меҳнатӣ аз Тоҷикистон кор карда истоданд. сохтмони беморхона ки 12 март дар майдони Кушод оғоз ёфт бо суръат ҷараён дорад. дар ин ҷо корҳои сохтмонӣ тамоман қатъ намегардад. коргарон бошанд дар ду баст шабонарӯзӣ кор карда истоданд. ба сохтмончиён ҷои хоб ва 3 вақт хӯроки гарм таъмин карда шудааст. бино бо масоҳати 80,000 метри мураббаъ беш аз 500 кати хобро барои беморони гирифтории коронавирус тар бармегирад. мақомоти Москав дар канори шаҳр сохтани чунин як беморхонаи сирояткунандаро ба паҳншавӣ бо суръати коронавирус рабт медиҳанд. гуфта мешавад ки беморхона дар фурсати кӯтоҳ бояд бо тамоми шароити лозимӣ бунёд гардад ки ҳамаи беморони аз коронавирус гирифторшударо аз Москав ва шаҳру вилоятҳои гирду атрофи он ба ин беморхона интиқол медиҳанд. вазири пешини корҳои хориҷии Украина Леонид Кожарро бо гумони одамкушӣ боздошт намуданд. хабар медиҳад РИА Новости бо истинод ба муовини вазири корҳои дохилии Украина Антон Герашенко. гуфта мешавад ки собиқ вазири умури хориҷиро мақомоти тафтишотии Украина дар ҳодисаи қатл дар манзили истиқоматиаш гумон бар медонанд. ҳоло ӯро барои татбиқ намудани чораҳои пешгирикунанда дар намуди ҳабси пешакӣ ба додгоҳ бурданд. гуфта мешавад дар хабар Леонид Кожар вазорати корҳои хориҷии Украинаро аз соли 2012 то 2014 раҳбарӣ мекард. як моҳ пеш хабар дода шуда буд ки дар хонаи собиқ вазири умури хориҷӣ як сокини 56-солаи шаҳри Киев кушта шудааст. тавре маълум шудааст нафари ба ҳалокат расида соҳибкори машҳури украинӣ Сергей Старитский директори генералии ширкати Атлант Груп будааст. дар ибтидо полис ҳодисаи кушторро ҳамчун худкушӣ таҳқиқ кард, аммо баъдан мақомоти додситонӣ ҷараёни тафтишотро тағйир дода ҳодисаи мазкурро ҳамчун куштори барқасдона тафтиш карда истодаанд. хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунида истодаед. сандуқи байналмилалии асъор дархости чанд кишварҳои осиёи марказӣ ва шарқи наздикро барои кӯмаки фаврӣ ҷиҳати рафъи пандемия аз коронавирус баррасӣ мекунад. ҷиҳод азур мудири департаменти шарқи наздик ва осиёи марказии сандуқи байналмилалии асъор рӯзи 24 март гуфтааст ки пас аз пайдоиши эпидемияи COVID-19 бунёди байналмилалии асъор доимо бо мақомоти минтақа барои маслиҳат ва дастгирӣ алалхусус бо он кишварҳое ки ба кӯмак ниёз доранд кор бурда истодааст. фонди байналмилалии асъор дорои якчанд воситаҳоест ки ба кишварҳои эҳтиёҷманд дар рафъи ин буҳрон ва маҳдуд кардани ҳисороти инсонӣ ва иқтисодӣ мусоидат мекунад ва 12 кишвари минтақа аллакай ба фонди байналмилалии асъор барои дастгирии молиявӣ муроҷиат карданд ва дар ҳоли ҳозир корҳо барои суръат бахшидани раванди тасдиқи чунин дархостҳо идома дорад. гуфтааст ҷиҳод азур мудири департаменти шарқи наздик ва осиёи марказии сандуқи байналмилалии асъор. интизор меравад ки дар охири ин ҳафта шӯрои иҷроияи хазинаи байналмилалии асъор дархости ҳукумати Қирғизистонро барои маблағгузории фаврӣ баррасӣ кунад ки ин аввалин маблағгузорӣ пас аз оғози пандемияи COVID-19 мебошад.
шунавандагони азиз, дар охири нашри хабарӣ таваҷҷӯҳ намоед ба якелон. шоми ҷумъа 27 март соати 18:30 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Муҳоҷир пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо иштироки ҳуқуқшиносони соҳаи муҳоҷират доир мегардад. Шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ буду бош дар қаламрави Федератсияи Русия ба расмият дарурии ҳуҷҷатҳо, тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хати сарҳади давлатӣ ба радиои Муҳоҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, Imo, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 865 151 04 10 867 111 5646 соли худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома ки бо пахши мустақим доир мегардад, занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. фаромӯш насозед, пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо шоми ҷумъа 27 март соати 18:30 студияи марказии радиои Муҳоҷир мустақиман пахш хоҳад гашт. нашри хабариро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд.